дар поёни ҷанбасти 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва истиқболи соли дар пеш истода бо иштироки раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Мирзонобод Алишер Худобердӣ ва муовини вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Собирзода Нуралӣ, раиси ноҳияи Рӯшон Фаррух Доди Худоев дар пайи маросими тантанавӣ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 25 деҳаи дар Жомчи ҷамоати деҳоти бартанги ноҳияи Рӯшонро мавриди истифодабарӣ қарор доданд. Фармоишгари ин сохмон Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон буда, паймонкори ин муассисаи таълимӣ як ширкати сохтмонӣ ҷумҳурӣ мебошад. Ба истифода додани ин мактаб тӯҳфаи арзишманд дар остонаи ҷашни соли нави мелодӣ барои хонандагону омӯзгорони ин деҳаи дурдасти ноҳияи Рӯшон ба ҳисоб рафта, аснои боздиди роҳбари вилоят ва айҳати ҳамроҳонаш бо шароити таълиму тадрис дар ин мактаби нав аз наздик ошно гардида, барои беҳтар ба роҳ мондани таълиму тадрис ва ҷалби ҳарчи бештари шогирдони мактаб ба озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва олимпиадаҳои фанӣ ҳидоят намуданд. Омӯзгорону хонандагони ин таълимгоҳ низ дар навбати худ миннатдории самимии худро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати дастгирӣ ва ғамхории пайвастааш нисбати омӯзгорону хонандагони деҳаҳои дурдаст баён намуданд. мо бо хурсандиитон дар арафаи ҷанбаст 30-умин солгарди истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббус ва сиёсати хирадмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳиби як муассисае ки бо тамоми таҷҳизоти таълимӣ соҳиб гардидаем, миннатдории худро аз номи худ, аз номи падару модарон, аз номи коллективи педагогӣ, аз номи хонандагон баён мекунам. бунёди ин мактаб дар асоси талаботи меъёрҳои миллии таълимӣ аз соли 2019 оғоз гардида, бо сабаби бемории сироатии COVID-19 сохмони он то муддати мавқуф гузошта шуда, ниҳоят ин иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. хонандагони мактаб давоми ин муддат ба муассисаи таълимии рақами 26 деҳаи Разуҷ ки дар масофаи 3 километр дуртар воқеъ мебошад, барои таҳсил сафар намуда, як қисмашон дар мактаб-интернати деҳаи Сипонҷ ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. امروز برای ما مردم دهه در ژومج یک روز فرابخش و خرسندی است. روز فراموش نشونده و نکوترین روز است. البته با استفاده داده شدن یک کوی معرفت علمی و حال خرد سپاسگزاری خود را بواسطه به پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان میرسانیم و ما هم جواباً به این کوشش میکنیم که در آینده نسل نورسی میهن پرست وطن دوست و سازنده را تعلیم و تربیت نماییم. لازم ба ёдоварист мактаби қаблии ин деҳа дар солҳои 50-уми асри гузашта бунёд гардида, бо гузашти айём ба ҷиҳати надоштани сақф ва тунукапӯш набудани боми он, ҷараёни таълиму тадрис дар синфхонаҳои нимторику хурд ба мушкил сурат гирифта буд. бо ба истифода супурдани мактаби нав 41 нафар хонандагони ин деҳа мушкилоти дурии роҳашон бартараф гардид. Благодарим своему президенту, лидеру нации Республики Таджикистану Эмомалӣ Раҳмону за то, что он подарил нам такую долгожданную прекрасную школу. И мы, ученики этой школы, обещаем, в будущем будем учиться на отлично и будем полезны своему родине. Это горы, леса и озера, это реки, дороги, мосты, это свет неглядных просторов, это ты, моя родина, ты. баъди шинох шудан бо шароити таълиму тарбия дар ин мактаби нав мулоқоти раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Мирзонобод Алишер Худобердӣ ва муовини вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Собирзода Нуралӣ бо бошандагони деҳа баргузор гардид. дар рафти мулоқот оиди расидагӣ ба мушкилоти сокинони деҳаҳои дурдаст ва ғамхориҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, оиди баландбардоштани савияи таълиму тарбияи насли наврас ва беҳтар намудани сатҳу сифати зиндагии бошандагони ин деҳаи дурдаст сухан рафт. деҳаи дар Жомчи водии Бартанг дорои 60 хоҷагӣ ба шумули 250 нафар аҳолӣ буда, аз маркази ноҳия дар масофаи 50 километр ҷойгир мебошад.